депрессия фақат зиқӣ нест, балки ҳолати равоние мебошад, ки бо тағйиротҳо дар фаъолияти химиявии майънаи сар дида мешавад. нишонаҳои асосии депрессия: 1. ғамгинӣ, роҳафтодагӣ, танҳоӣ, гирияи беихтиёр. 2. пасшавии шавқ ба зиндагӣ, ба кору фаъолияти ҳаррӯза, ба вақтгузаронӣ бо дӯстон. 3. ҳисси худгунаҳкорӣ, пушаймонӣ. 4. хастагӣ, беҳолию бемадорӣ. 5. пастшавии диққат, яъне консентратсия. 6. кам ё ин ки зиёдшавии иштиҳо. 7. вайроншавии хоб. 8. сустшавии фикрронӣ, гапзанӣ ва ҳаракат. 9. ҳисси ноумедӣ, бемаънигии ҳаёт ва фикрҳои ба худ зарар кардан. барои ташхиси депрессия ҳадди аққал 5 аломатҳои номбурда, ки зиёда аз 2 ҳафта давом мекунанд, лозим аст.